спорт! 1xBet! Большие выигрыши! 1xBet! Быстрые выплаты! 1xBet! Надежный букмекер! 1xBet! 1xBet! букмекерская компания. марзбонои тоҷика мезананд, баъзеш ҷарроҳиам мегирад, ёрии тиббиам мерасонандшон дар ҳамон муҳоҷироне ки дар Москва ва Московский област қарор доранд. Компанияе ки ман ба шумо тавсия метавам, шуморо ба мошинҳои замонавии дорои Wi-Fi бепул ба границаи Қазоқистон бурда меоранд ва боз ба якчанд қатор мушкилиҳои шумо метавонанд кӯмак кунанд, мисли гирифтани регистратсия, патент, тафтиш кардани запрет, ягон камбудӣ бо гаиё шавад, хиҷон ҳал мекунанд. Албатта бо хоҳиши шумо метавонанд ки шуморо биён айхонатон ва ё ин ки аз стансияи метрои шумо гирифта баранд. Агар 500 рубли скидка хоҳед, айноми канали SM Шарипов салом расонед. ҳамин авиакомпанияе ки номрош ҳозир шумо дар ҳамҷа дестед, шумо метавонед ба тамоми направлениҳо ҳаямиё билет заказ кунед. Ба хубии ҳамин авиакаса бо дар як ҷай бародаро ки нархҳошон ай дига нархҳои дига авиакасаҳо бисёр фарқ дорад. Шумо метавонед занг бизанед, билета заказ кунед, ба тамоми стансияҳои метро бепул меоранд, ба шумо мерасонанд. Ва як чиз дигара бародаро фармош накунед ки агар аз номи канали SM Шарипов занг бизанед, бо скидкаи калонтон мекунанд. дӯстон ассалом, бо шумо аст Муҳаммад Шарипов. Бародаро ман набояд видео снимат мекардам, як кор пеши раи мара гирифт. Як бародар ман як ссилка роӣ кард ва илтимос кард ки бародар ҳамаи ссилкаро тамошо кун. Медонам ссилкаро тамошо мекунам, дар ҳамон ҷо як гудаки касалӣ аста. Ман гуфтам чӣ кор кардан дакорам. Бародар гуфт ки ҳамаи гудакда ёрдам даркора, ҳамаи видеоро дар канал партов. Ба аз ҳамаи хотири ман ҳамаи видеоро дигар рӯз дамондам, яъне ман хостам ки рӯз шава ман қатъи модари ҳамаи кудак гап занам, номрои телефонаш дар ҳамон видео буд ва аз ҳол аҳволи мо пурратар бохабар шам чӣ гап шидагиай. Видеоро ҳозир шумо тамошо мекунед. Баъд ман қатъи модари ҳамаи кудак гап задагиам, подробно гуфтам ки мара бифаҳмонед чӣ гап шидагиай. Хози хитом бародаро ҳамаша мешунавен, гӯш мекунед. کسالی دیرم سرم در میکنم مکتب نمیرم پرمشم بازی کردن نمیتونم شرایط نیست چی من پیرسم کنی چون نمیرسونه تمام کار نمیکنم از شما خواهش میکنم که چون یاردم که نبسازم алло, салом алейкум. Салом алейкум. шумо хола модари Хусравҷон мешин? ова вақт дорем камтар суҳбат кунем? ова гап занем, вақт дорам. ма дар YouTube канал дорам модарҷон, ами як бародармон дар YouTube канал дорам, мегум як бародар ссилкаи ҳаму видеои бачаи шуморо фиристонда, хоҳиш кард ки ҳамира мо дар каналмон гап занем. Аморо хостам ки подробно бифаҳмам чӣ гапай, барое ки мисол хай одамо мисол бифаҳманд ки чӣ гапайда, бо фикр накунанд ки дурӯға ягон чиайда. Бароям аморо гуфтанем ки мушкилиш чиай ва вообще диагнозиш чиай ва чӣ қадар маблағ дар кора. ҳаракат надора ра бигардавадам, клапанои дилиш маҳкама амҷо будем сам тариш истагиям. ба чӣ диагноз мондагиянд? Сердечни? бояд чикориш кунанд? Операсияш кунанд? операция ва бояд операция крами клапанои дилша ки меган ки рӯй мекунанд. Клапанои дил ки ҷое рафтем меган чор тарафи ҳамин дил клапанои дилиш маҳкама. баъд нагуфтанд ки дар ҳамин ҷарроҳӣ чанд сум маблағ дар кора? ям 5 сола 6 сола буд, ам қабл рафта будем $8,000 гуфта буданд. ана ҳозир намедонам чанд қадр бояд ки дар кор шавад. ҳозир чанд сола шид? ҳозир 8 сола ҳаст. шумо ай кадом минтақаед? Айклоб. Айклоб. падараш ҳастае? пас чичара? ҳастае ва кор намекунам. бекорай барои камони чидар интернета бировардем амгулакам розӣ ҳастади. фаҳмо. ягон касб надора падараш? дар вақте чӣ хондагӣ буде ваени хонда буд, баъд поиш маиб кишид натунист кор карда. яъне падар ҳозирам наметавонад кор кард. ягон кас агар нафарӯз кунад, ягон кор сабр кард мерава мекунад, набоша худам ин азузанда биромадам ягон суни биёвам. падарашон маъюб гузаштаги? авам пош маиби хеле модарзотӣ несту, маиб шидам. пош я саат нас. официально документ кардагия пенсия мегирад нашоти барое ки то што маъюб аст?
نه یا پنسیون هم میگیره. همین یعنی که چی کاری اگه کاری مردی کاری چی تگر میره میکنه میاد تمام با همین همی کس که اگه کار سبکر باشه و پیرو بشکنه میروه میکنه نباشه هیچی بیکار. فهمو خیلی هم رولی که میمونیم اپا بعد همی گپی زدگی خمونه توشتو که ما شما پرسیدم چی پرابلم داره همی ای گپ مون ما بعض جوش در همون رولیک مونو ممکنه اجازه میتین آواز مونه ده آواز مونه برای که مثال خیلی با خیلی ده آدمو بسیار فکر میکنن که تو دروغ میگویی تو ممکن بخته سم کار کردیسته باشی نه برنامه خدایی زد که ما اصلا نخواهیم خدا نمیترسیم که مردم اش خدا میبریم برای بچه مرا کسی ببینه دیلش میسوزه ای کش ببینه سیر کنه میسوزه برای هم وقت شد خیلی میمونم نمره تلفن اختونم میمونم میگم نمیسال ما قطعش صحبت کردم انشاءالله که باید که یاردم کنن مال سلامت باشین مال خزور آمد مال در پناه الله бародаро дар рамазон фитри рӯзаи хитона мисол дар ҳамаи кӯдак садақа кунен ва чхеле ки шумо ден ҳамаи кӯдак ба ёрии мо ба дастгирии мо эҳтиёҷ дора ва ҳамаи кӯдак қатъиян модараш дар шаҳри кӯлоб зиндагӣ мекунанд ман бародаро ҳамеро аз пеш рафта дидагӣ нестам ва барои тасдиқ кардане ки мисол ҳамаи кор дуруст ҳаст ё ки не ё ки ягон фереб набоша мисол ҳамун ссилкае ки дама пахштан ягон фереб набоша гуфта ман ҳамаи одамо қатъи дар алоқа баромадам чхеле ки бародаро шумо шунавиден модари ҳамаи кӯдак чӣ мегӯяд ва бародаро як хел одамо мисол ҳастанд картаи хидшона ҳамун блогер мемонад ки мисол дар ман бигзарон ман мерам ҳамун одама метам не бародаро сурат ҳисобе ки дар рӯи ҳамун экран диден аз ман нест аз ҳамун занакай ва номерои телефоне ки дар таги видео ҳастай чхеле ҳозир шумо дар ҳаминҷа дидестен ҳамин номероам аз модари ҳамаи кӯдакай метавонед хитон занг бизанен бо аз ҳол аҳволаш бохабар шавен метавонед ё ки дар сурати ҳисобшон шумо сумтона гузаронед ҳамун ёрдамтона ва ё ки метавонед ба ному фамилияи ҳамаи модари ҳамаи кӯдак чӣ кунен бираван хитшон бигирен дӯстон мумкин бисёри шумо бидонед ки муддати дароз аст ки дар сарҳади мобайни тоҷикистону қирғизистон бисёр муноқишаҳо бисёр нофаҳмогӣ бисёр ҷанг ҷӯш рафтестай аз сабаби замин яъне ки ҷойҳои баҳсӣ ҳамун минтақаҳо ҳозир чен кардагӣ нестай ҳозир муайян кардагӣ нестай ки ҳамин минтақа тоҷикистон ё ки қирғизистон ва дар ҳамун ҷо бародаро қирғизо мисол меоянд дар ҳамун ҷои баҳсӣ ай тарафи сарбозои тоҷико мисол қатъиян муноқиша мешавад ё ин ки наъбарот аз тоҷико ба уҷа мераванд мисол бо аз тарафи ӯ ҷанг мешавад ва ҳамин хел бародаро аз тарафи қирғизо меоянд якчанд савдогар дар ҳамун минтақаи баҳсӣ кори худшона давом додан мегиранд ва 3-4 марзбони тоҷик меоянд ҳамёра мегӯянд ки ҷора тарк кунед инҷа ҷои баҳсӣ ҳастай ва аз пушти уно афсарони марзбонои қирғизистон меоянд қатъи ҳамин марзбонои тоҷикҳо баҳсшон мешавад бародаро шумораи қирғизо якчанд маротиба аз шумораи марзбонои тоҷик зиёд будак ва аз ҳамин сабаб бародаро хеле марзбонои тоҷикам мезананд баъзаш ҷарроҳиам мегирад ёрии тиббиам мерасонандшон дар ҳамун ҷа бародарои тоҷик мисол ягон сопротивление карда наметавонанд аз сабаби чӣ ки шуморашон аз шумораи қирғизо кам буд ва бародаро ҳамин ҳодисао корро ба навор гирифтаган ҳамин ҳодисара дар қирғизистон нишон медиҳанд ва во худшон мегӯяд ки дар ҳамин муноқиша дар ҳамин корро тоҷико гунаҳгор буданд хай бо агар тезтар ҳамунҷаро муайян мекарданд бо беҳтар кори хуб мешида мисол ҳамин қадар ҷанг ҷӯш ҳамин қадар нофаҳмогӣ чида кора ва бародаро шумо чӣ фикр доред оиди ҳама ҳамин гап ҳамин корро фикротона ҳатман дар комментария нависен дар паноҳи худо бошед худо нигаҳбони ҳамаи мо шумо бо шумо буд муҳаммад шарипов видеоҳои нава интизор шавед